ассалому алайкум, бародарои азиз. Ин чӣ тавре ки ин канали мо Афкор Медиа ҳаст. Ин Афкор Медиа ман тасмим гирифтам ки дар бораи ҳар гуна намудҳои гӯсфандҳо ва ҳар гуна табиат ва табиати кӯҳистон ва ағбаҳо ва дигар ҳар гуна намуди ҳайвонотҳо дар ин канал гузорам ки то ки таби шуморо волида гардонам. Ва бахшиши зиёд ки ҳама наворҳое ки то ҳамин рӯз мо партофтагӣ ҳастем, ҳама наворҳо аз тарафи даҳмардаҳо буданд. Ин даҳмардаҳо, ҳама даҳмардаҳо, ҳар хел даҳмардаҳо, ҳар гунаи ҳар хеле хостанд, онҳо навор гирифтанд. ҳамон наворҳоро аз онҳо ман гирифта ба канали худ гузоштаам, албатта ки бо иҷозати ҳамонҳо. Ва иншоалло тасмим гирифтам ки дар видеоҳои оянда ҳаракат мекунам ки зина ба зина ин каналро беҳтар кунам ва наворҳои хубро пешкаши шумо гардонам, то ки таби шуморо волида гардонам. Ва дар бораи ҳар гуна мисалан гӯсфандҳо, намудҳои гӯсфандҳо, гӯсфандҳои ҳисорӣ, бисёр гӯсфандҳои мастчоҳу, ҳамахелиҳо ва нарху навои гӯсфандҳову ҳама чизро ташкил мекунам ки ва кӯшиш мекунам ки пешкаши шумоҳо гардонам. Ва дӯстони азиз, ба канали мо подписатсия кунед, яъне обуна шавед ва дастгирӣ кунед ки то ки ҳамин каналро ман пеш барам ва кӯшиш кунам ки то да дастам омадагӣ ҳар гуна наворҳои хубро пешкаши шумо гардонам. Ва аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгиритон. Ташаккури зиёд. Зинда бошед. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад ва хусусан мусофирона зинда бошед. ва ин наворе ки шумо дида истодаед, ин навор аз фасли баҳор аст, аз моҳҳои тақрибан марту апрел аст. Наворҳо аз моҳҳои апрел аст. Ин сурике ки мебинед, ин гурӯҳи гӯсфандоне мебинед, ино аз гӯсфандҳои мастчоҳ ҳозир дар ҳамин фасл дар тарафи Хуҷанд ҳастанд. Дар тарафи чӯлҳову дар тарафи Хуҷанд. Албатта ки моҳҳои май онҳо ба тарафи кӯҳистону ба тарафи эйлоқҳо аллакай ҳаракат мекунанд. Ва иншоалло ки ман тасмим гирифтам ки иншоалло видеоҳои хубтар, наворҳои хубтар пешкаши шумо гардонам. Дӯстони азиз, зинда бошед. Худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. Боқи Худо ҳофиз.